Расман муҳориба дар вазни нимёна байни Кевин Холланд бо рекорди 23.9 ва Сантьяго Панзенибио бо рекорди 29.6 рӯзи 8 апрел дар турнири UFC 287. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Шаби гузашта ташкилоти ACA дар сайфаи расмии худ номҳои ҷангавароне ки дар турнири ACA 151 соҳиби бонус шуданд нашр карданд. ва биён мебинем ки киҳо соҳиби бонус шуданд. бонус барои баромади шом $50,000 ба Алан Гомеш ва $25,000 ба рақиби ӯ Руслан Абилтаров. бонус барои фавран ба анҷом расондани муҳориба, $5,000 бонус ба Александр Подлесни, $5,000 бонус ба Фаридун Одилов, $5,000 бонус ба Осимхон Раҳмонов ва $5,000 бонус ба Ибрагим Магомедов. ва дӯстон, мо боз як маротибаи дигар Фаридун Одилов ва Осимхон Раҳмоновро табрик мекунем. ҳамчунин шаби гузашта ташкилоти ACA хабар доданд ки чемпиони пешинаи ACB ва ҷангори пешинаи UFC Аскар Аскаров бо онҳо шартнома баст ва акнун Аскаров ҷангори ташкилоти ACA шуд. хотиррасон мекунем ки Аскар Аскаров дар вазни 57 кг баромад мекунад ва аз ҷангварони тоҷик дар ин вазн дар ташкилоти ACA Аъзам Ғафуров ва Осимхон Раҳмонов баромад мекунанд ва агар ки онҳо дар гран-при иштирок кунанд, пас шояд ки дар оянда дар октагон вохӯранд. чемпиони UFC дар вазни нимёна Леон Эдвардс оиди спарринг бо Махачев ва оиди муҳорибаашон дар оянда фикрашро баён кард. мо дар ҳақиқат бо Ислам спарринг гузаронида будем, аммо фикр намекунем ки дар вақти тамрин ӯ маро бо тариқи усул шикаст дода буд. лекин муҳорибаи мо бо ӯ муҳорибаи хуб мешавад. ӯ зарбазании худро хуб кардааст, аммо бошум гӯштини худро хуб кардагиём. барои ҳамин ин муҳорибаи тамоман дигар хоҳад шуд. мо якҷоя тамрин карда будем вақте ки ман 21-22 сола будам, а ҳозир бошам ман 31 сол дорам. барои ҳамин ин тамоман дигар муҳориба мешавад. худи ҳозир ман дар фикри ин чиз нестам, чунки маро дар пеш муҳорибаи хеле вазнин зидди камару Усман интизор аст ва ҳозир ман танҳо дар фикри ин муҳорибаам. баъди ин муҳориба ягон проблема нест. ман тайёрам ки бо Ислам вохӯрам, агар ки ӯ ба вазни мо барояд, гуфтааст Эдвардс. дӯстон, бояд гуфт ки дар ҳақиқат Ислам ва Леон чанд сол пеш дар зали AKA якҷоя тамрин мекарданд ва бисёри ҷангваро тасдиқ карда буданд ки Ислам ҳар дафъа дар вақти тамрин ва дар вақти спарринг Леонро шикаст медод. аммо дӯстон, ин кор чанд сол пеш буд. лекин ба ҳар ҳол фикр мекунем ки дар оянда муҳорибаи онҳо маънои хуб дорад ва фаромӯш намекунем ки худи Махачев нияти ба вазни нимёна баромаданро дорад. топови ҷангори вазни ним сабуки UFC Мавсар Евлоев дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовский прогнози худро дод. ма бо Волконовский ҳам дар гӯштин, ҳам дар стойка ва ҳам бо қоидаҳои MMA спарринг гузаронидагиам. ӯ инсони хуб аст, варзигари хуб, рақами яки паунд фор паунд, аммо ҳар як нафар маҳдудияти худро дорад ва маҳдудияти ӯ Ислам Махачев аст. дар вақти муҳориба ҳама кора шуданаш мумкин аст, аммо агар ки ма ғолибро интихоб мекардам, пас ма ба ғалабаи Махачев боварӣ дорам, гуфтааст Евлоев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовский аллакай рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, шумо бо суханҳои Мавсар розӣ ҳастен ё ба фикри шумо дар ин муҳориба Волконовский ғолиб шуда ҳамаро ҳайрон мекунад? метавонед фикротонро нависен дар канали мо. ҳатман обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.